як ҷое шнида будам ки мегуфтанд дар замони имрӯза бисёртар ҷавонои оилаҳои аз ҳамдигар ҷудо мешаванд ки онҳо дӯстдошта гирифтагианд. ба хотире ки вақте ки ду нафар якдигара нағз мебинанд ё вақте ки ту як нафара нағз мебинӣ, ҳамун камбудиҳош дар назарат наметобад. Ту фақат бо эҳсоси дил ҳамин чиза хулоса бардорӣ мекунӣ ва баҳо метӣ тамом. аммо вақте ки оиладор мешаванд, баъди 1 сол, баъди 6 моҳ, баъди 1 моҳ камбудиҳои якдигара бад мекобанд, бад камбудиҳошон рӯ мезанад, бад аллакай сар мешавад, ҷанҷолҳо, нофаҳмиҳо, дигар мушкилиҳо дар зиндагиҳошон. барои ҳамин пеш аз оиладор шудан нашинохта ё ки дӯст надошта гирифтан хубтар аст, ба хотире ки мо бо ақл ин чизора хулоса бардорӣ мекунем ва баҳо метиҳем. аммо вақте ки дӯст доштӣ, дил бо эҳсоси худаш ин чизора идора кард ё хулоса бардорӣ кард, дар ин ҳолат мушкил аст инсонҳоро аз ҳамдигар фарқ кардан ё ҷудо кардан. мо тамоми камбудиҳои инсона зери по карда мегзарем, аҳамият наметем ва донистан ҳам намехоҳем дар ин бобат. баъди зиндагӣ ин чизоро мезананд. аз ҳамин сабаб аз 100 қариб 80% ҷавоное ки дӯст дошта мегиранд, аввал ҳамоно ҷудо мешаванд аз ҳамдигар.